Жандай. Муҳаммад Наимов 22 ноябр бой дорад. барои чӣ Баҳодур бояд дар инҷа баромад? Чемпиони республикае бекунам баромад, бародари азиз. Давлат Болтаев амури баромад дорад. Муин 2 ноябр. Муин 2. Муҳаммад 22 бародар. Бек 22 ман эълон мекунам бародаро. Ман эълонш мекунам. Руслан, офарин, Русланам зур будай. Инем кагура дрек. Охо. Boyakov, Vanch 0, Konji 0. Tamam mı şu? Boyakov.